ҳамада салом нигоҳ кунед. Айҷа фақат ҳамхали самолётчико мераванд. 25 евро медодай, свор мештай. Як рубката ценкадай. Мо прогулка бромадем. Ма вай кадестам, ака соскада омахта кадестам. Ша намедонам мешава, намешава. Ай кӯдакои мо фақат шараф соска гирифтагиай қариб то 4 солагиша соска гирифтагиай. Баъд бо исфандиёра мами 6 моҳ соска додум. Баъди вай дига аҳамият надодем. Партофт нагирифт дига соскара. Агар ями 6 моҳ, аями аввал то 6 моҳ гиша хушру соска мегирифтак. Оҷма вай кадесам эксперимент қанчое кардам, нео қачота писанд накард. Баъд вай кардам асал қати. Иқа кида ами қанчое додум уже аллергия дар рош хеле чиз доначо бромадан. Асал қати ба фикр ман намедонам чӣ гап мешава дар рӯи и. Навами якум бор асал қати додум ша оз қапида як соскара. Просто дар раҳ ягон ҷо мерай. Вай дод мезананд намебардоранд ку ино кӯдакошона дар дастошон ранги хидмон. Магарем гири ира қатиями ду се бор он ҷо рафтем ва мега бигиша мегарамон вале дар дастит мегири неудобна. Кӯдако ҳама да кадаскан. Бафтум ақам барои ми раҳру биё соскара омӯхташ кунем. Ғам натиамона. Tu кахати отеша гуфтам не ова чо мекуна. Се мо бе овгарда. Ирӯз борон буд. Ози найхи ҳаво офтовакай мо берун омадем. Неҷада мо якум этаж даем. Пишти трезои моай. Исфандиёр садикдай. Маша рафт ба сароша намедонам олимия намеям. На ба ҳазур гап заде сабдум ки додувой шуд кадом кӯдаке гум шуда чӣ шуда махо машара мегам маша дар ҷое гуфтум ки хайрат дилафрӯзоман гуфт ки омад дар хона хай хулоса дар бораи пагода гуфте сабдум ирӯз пагода ҳам хеле буд як минут борон мешава як минут афтоб мешава инам хеле ҳавози абрнок. ҳама дар раҳмат иқа табрик навистен ҳаматон саломат бошед. ҳамҷа бо чанд кас дига гуфтеянд ки дуо кунем мо ҳам соҳиби фарзанд шавем. Чанд кас бача доштаи духтар надоштаи, чанд кас духтар доштаи бача надоштаи. ҳам хеле ҳама каса дар писчико дуо кунем ки кадомеш фарзанд надора соҳиби фарзанд шава, кадомеш бача надора бачадор шава, кадомеш духтар надора духтардор шава. ис офтобдай ҳам додувои кӯдакода ба сарошон вайрон шава. Ай мо ҳозир медонед чӣ хеле ҳозир ман ира хов мехунам. исфандиёр хов мерава абети и бедор меша ва мега исфандиёра бедор мекуна. И ҳозир памехш десла исфандиёрда. Исфандиёра оли реакцияша видео мекунам. Исфандиёр хов мекуна ягон меҳмонаи времена омадагия меравада пешиш намебиёя хай дур нигоҳш мекуна намебиёя пешаш. Бигиш мега аҷога. Хеле хай исфандиёр қатима уже хов намерафта алоида хов мерафта кӯне ки аки саҳариё хеза дава биёя усукиша мегада ами я разгон мегира мепарам ҷогада ису намешида ису офтобда какада омодаи неҷада дарахти чида писчиканда медонед ҳамха намедонам чӣ аст. Дар душанбе дар пеши хонаи мо буд. Як училиш буд дар рости хона онам хеле дарахт буд. Не хеле меғалта. Короче, ира ой мегири. Мешкани. Ай друш мебура як чизи ранги мағзай ку бари зинка мекунӣ ва чӣ мекардан? Калазанак мегуфтан ша. Мактаб дақиқа ши мезини қадим мезади. Терсари одам мерафт мезад бо брат намеомад даста. Почкаш дар пеш хонаи мо буд. Я бо ай ҳар ҷо намеофтӣ. Оз ман медонам кани ами точно ҳавая. ҳами ҳавай будаи и ҳоли майда буд. Не туш. Не дача.
نمیدونم کدوم ماه داک میپخته باشه уже пчёкаш меғалта уже дар инҷа рехта дар замин яке дидум дар ёдам расид метро бинед بعد چیکار تابستانی ما را دیدین 18 август دیگه در مورد یک میترین در جایی که چی بازی میکنم بسکتبال باران رو بینید پنجره رای باران میترسه نه شنوزه میترجم باشه بوم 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 نه پنجره ما شفاف کردم میگم نبود اومده پنجره افس نیودم شده راست میده ولی بالا کودک میپره به نمیقدر خیلی ترسکی چیه سنجور؟